дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар изтиробу вазорати тандурустӣ хомӯш. дар хуруҷи фалаҷ дар тоҷикистон чӣ маълум аст? аз дуои саломатӣ ба вазир то шак нисбати AstraZeneca, вокуниши тоҷикистониён ба ваксинагирӣ. гузориши вазорати корҳои дохила аз насби камераҳо дар масҷиду бозорҳо. вазорати маорифи Русия мегӯяд, аввалин шуда бояд донишҷӯёни тоҷик ба Русия баргарданд. вокуниши толибон барои баргузории интихоботи зудҳангоми Афғонистон. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам. ман зоҳид ҷонилоиддин. салом. созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ расман эълон кардааст ки 4 ҳолати бемории фалаҷи кӯдакон, аз ҷумла 2 ҳолат дар хатлону 2 ҳолати дигар дар шаҳри ҳисор ошкор шудааст. созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ бо эълони ҳолати фавқулодаи дараҷаи дуюм зарурати вокуниши фавриро таъкид намудааст. аммо Мунира Каримова, мудири беморхонаи сироятии кӯдаконаи шаҳри Душанбе, ки маризон аз минтақаҳои гуногунро табобат мекунад, изҳор доштааст ки феълан ягон ҳолати бемории фалаҷро ба қайд нагирифтаанд. муассисаи мо шаҳрӣ ҳам бошад, ба беморон аз тамоми Тоҷикистон хидмат мерасонад. аз тамоми ноҳияҳо ба мо муроҷиат мекунанд, аммо то ҳол дар бораи ҳолатҳои фалаҷ чизе нашунидам, изҳор доштааст Каримова. дар Тоҷикистон расман сар аз 23 март маъракаи эмгузаронӣ алайҳи бемории COVID-19 шурӯъ шудааст. ин маърака пас аз он оғоз ёфт ки бегоҳии 22 март президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарори заруриро ба тасвиб расонидаанд. дар рӯзи баъдӣ вазорати тандурустии кишвар ба эмгузаронӣ шурӯъ намуд. аз миёни кормандони соҳаи тандурустӣ вазири тандурустӣ Ҷамолиддин Абдуллозода нахустин шуда алайҳи коронавирус ваксина гирифт. ӯ баъд аз гирифтани эм таъкид доштааст ки эмгузаронӣ комилан ихтиёрист ва ҳар кас бояд барои ҳифзи саломатии худ ба нуқтаҳои дорugузаронӣ омада ваксина бигирад. аммо оғози маъракаи эмгузаронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба вокунишҳои зиёди корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ рӯбарӯ шуд. мардум нахуст аз ваксинае ки ворид шудааст изҳори нигаронӣ мекунанд. онҳо бо далели камбуду таъсири манфии AstraZeneca ва ҳамзамон даст кашидани чандин кишварҳои аврупоӣ аз истифодаи он ба ин ваксин бо шубҳа менигаранд. вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри наворҳо аз лаҳзаҳои мудҳиши зери мошинҳои босуръат мондани шаҳрвандон, аз ҷумла кӯдакон, ҷанҷолҳои ҷавонон бо дигар қонуншиканиҳо, зарурияти насби дурбинҳо ба хотири амниятро таъкид кардааст. ба иттилои ин ниҳод дурбинҳои назоратӣ на танҳо дар роҳҳо, балки дар боғу гулгаштҳо, фурудгоҳ, истгоҳи роҳи оҳан, амборҳо, донишгоҳу беморхонаҳо, масҷиду бозорҳо ва дарвозаҳои Душанбе насб гарданд, ки ҳамчун равзанаи ягона ба шаҳри бехатар пайваст гардад. дар брифинги вазорати маорифи Федератсияи Русия намояндагони ин ниҳод ба мавзӯи доғи рӯз бозгаштанд. ба таҳсили рӯзонаи донишгоҳҳои Русия барои донишҷӯёни Тоҷикистон дахл карданд. Элина Горожанкина, муовини директори департаменти ҳамкориҳои байналмилалии вазорати маориф ва илми Русия қайд кардааст ки ба шӯъба дархостҳои зиёд ворид мешаванд ва илова намудааст ки замони кушода шудани марзҳои Русия барои донишҷӯёни тоҷик танҳо вобаста ба вазъи эпидемикӣ муҳокима мешавад. вай афзудааст ки вазорати маориф ва илми Русия мунтазам ба ҷаласаҳои истоди фаврӣ назди ҳукумати Русия даъват карда мешаванд. мо ҳамеша мегӯем ки Тоҷикистон ҳам аз рӯи шумораи донишҷӯён ва ҳам аз ҷиҳати масъала фарқ мекунад. мо медонем ки ин вазъ барои донишҷӯён ва ҷомеа то чӣ андоза ҳассос аст. мо мегӯем ки
тоҷикистон бояд яке аз аввалин кишварҳое бошад ки вуруд барои донишҷӯёнаш иҷозат дода шавад. ба нақл аз хабаргузории Садои Афғон, сухангӯи Толибон Забиҳулло Муҷоҳид таъкид кардааст, бо таваҷҷӯҳ ба таҷрибаҳои интихоботҳои гузашта дар Афғонистон, ин гурӯҳ ҳеҷ гоҳ дар ин раванд мушорикат нахоҳад кард. иттилоъ додааст радиои тоҷикии Садои Хӯросон. сухангӯи Толибон гуфтааст, натоиҷи интихоботи 20 соли гузаштаро дидаем. мо ҳеҷ гоҳ роҳҳоеро пеш намегирем ки аз тариқи ришва ва таблиғот бо ҳадафи фреби мардум ба пеш рафта ва бо шикаст мунтаҳӣ шавем. тарҳи президенти Афғонистон барои баргузории интихоботи зудҳангом ки ба барқароркунии оташбас машрут шуда қарор аст дар нишасти Истанбул ба унвони ҷойгузине барои тарҳи Амрико ки бар эҷоди давлати муваққатии интиқолӣ таъкид дорад, пешниҳод шавад. баргузории гуфтугӯҳои сулҳи Афғонистон дар моҳи апрел дар Истанбул барномарезӣ шудааст. ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расид. бо расидани иттилоъҳои тоза боз ҳам пайи хидмати шумо хоҳем буд. хайр, шоду пирӯз бошед. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.